дар қасри фарҳанг ва иттилооти шаҳри Бухтар ҷаласаи якҷояи ҳамаи мақомоти намояндагии ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он оид ба интихоботи аъзои Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии бисёрмандатӣ дар вилояти Хатлон рақами 3 баргузор гардид, ки дар он ҳамагӣ 5 номзад ба аъзогии Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ карда шуданд. дар интихоботи аъзои Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии бисёрмандатии вилояти Хатлон рақами 3 541 вакил аз маҷлисҳои вакилони халқи вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он иштирок намуданд. комиссияи ҳавзавии интихобот барои баргузории интихоботи аъзои Маҷлиси Миллӣ ҳамаи чораҳои заруриро андешида, шароити мусоидро барои овоздиҳии озоду шаффоф фароҳам овард. қитъаҳои овоздиҳӣ бо тамоми воситаҳои зарурӣ таъмин шуда, шароити мусоид барои ҳар як вакили интихобкунанда муҳайё гардид. тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамаи номзадҳо дар ҳавзаи интихоботии бисёрмандатии вилояти Хатлон рақами 3 ба қайд гирифта шуда, дар иҷлосияи маҷлисҳои вакилони халқи вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он 5 нафар: Давлаталӣ Саид, раиси вилояти Хатлон, аз ҷониби маҷлисҳои вакилони халқи вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои Леваканд, Ҷалолиддини Балхӣ, Вахш ва Кушониён, Назарзода Бахтиёр Худоёр, раиси шаҳри Кӯлоб, аз ҷониби маҷлисҳои вакилони халқи шаҳру ноҳияҳои Кӯлоб, Муминобод, Темурмалик, Ховалинг ва Шамсиддин Шоҳин, Назири Зариф Вализода, раиси ноҳияи Фархор, аз ҷониби маҷлисҳои вакилони халқи ноҳияҳои Данғара, Фархор, Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, Восеъ ва Балҷувон, Вализода Икромиддин Сироҷиддин, раиси ноҳияи Ёвон, аз ҷониби маҷлисҳои вакилони халқи шаҳру ноҳияҳои Бохтар, Норак, Ёвон, Хуросон ва Абдураҳмони Ҷомӣ, Сабурзода Мирзодавлат Абдолӣ, раиси ноҳияи Қубодиён, аз ҷониби маҷлисҳои вакилони халқи ноҳияҳои Қубодиён, шаҳри Туз, Носири Хусрав, Дӯстӣ, Ҷайҳун ва Панҷ пешбарӣ гардиданд. овоздиҳӣ дар интихоботи аъзои Маҷлиси Миллӣ ба таври пинҳонӣ сурат гирифт. интихоботи аъзои Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар фазои озоду шаффоф ва мутобиқ ба талаботи қонунгузорӣ баргузор гардида, натиҷаи он бозгӯи раванди демократӣ ва иштироки фаъоли вакилони мардумӣ буд. ҳамаи номзадҳо аксари овозҳои вакилони интихобкунандаро ба даст оварда, аъзои Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардиданд. баъд аз эълони натиҷаҳои овоздиҳӣ, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид суханронӣ намуда, аҳамияти ин интихоботро дар таҳкими қонунгузорӣ ва идомаи рушди мамлакат таъкид кард. зикр гардид, ки вакилони интихобшуда таҷрибаи бои роҳбарӣ ва масъулияти баланди сиёсӣ дошта, метавонанд дар рушду пешрафти қонунгузории мамлакат саҳми арзанда гузоранд. Амонулло Бахтиёрзода, Далер Шарифзода, Назрулло Олим барои барномаи иттилоотии ахбор.